ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки барои чӣ ӯ сазовори муҳорибаи унвонӣ аст, на ин ки Шавқат Раҳмонов. дар дивизиони мо танҳо як шахс аз ман болотар истода метавонад ва ин шахс Шавқат аст, аммо ӯ худи ҳозир Стивен Томпсонро шикаст дод. аммо бошам Томпсонро 2 сол пеш шикаст дода будум. баъди Томпсон ман боз ду ҷангвари дигарро аз топ 5 шикаст додум. барои ҳамин эҳтироми ман ба Шавқат, ӯ ҷангвари хуб аст, аммо иҷозат диҳем ки ман боли он муҳориба гузаронам ва баъд ман ба Шавқат имконият медиҳам ки бо ман муҳориба гузаронад. ман ба монанди дигар чемпионҳо будан намехоҳам ки бекор нишаста ба Конор Макгрегор ё ин ки ҳамин гуна ҷангварон визов диҳам. ман бо беҳтаринҳо ҷангидан мехоҳам, гуфтааст Муҳаммад. бале дӯстон, аз нуқтаи назари варзишӣ довталаби арзанда албатта ки Билол Муҳаммад аст, аммо UFC ин на танҳо варзиш, балки боз тиҷорати калон аст. барои ҳамин UFC метавонад ки ба леон дигар рақибро диҳад, лекин бо эҳтимоли калон рақиби навбатӣ Колби Ковингтон бояд ки Билол Муҳаммад шавад. чемпиони пешинаи вазни 61 килограмми UFC Коди Гарбранд баъди ғалабаи дурахшони худ дар турнири UFC 296 гуфт ки рақиби навбатии худ киро дидан мехоҳад. ман бо Дэвисон Фигередо ҷангидан мехоҳам. фикр мекунам ки ин муҳорибаи хеле хуб мешавад, чунки мо ду чемпиони пешинаи UFC-эм. мо чанд сол пеш бояд ки дар вазни 57 килограмм меҷангидем. ҳама медонанд ки ҳамон вақт ман бемории корона шудам ва аз ин муҳориба даст кашидам. аммо боз бояд қайд кард ки вазни 57 килограмм барои ман набуд. ман ҷангвари вазни 61 килограммам ва дар ин ҷо худро хеле хуб ҳис мекунам. Фигередо ба вазни мо баромад ва акнун мо бо ӯ ҷангида метавонем. ман аллакай бо матчмейкерҳои UFC оиди ин муҳориба гап задам ва онҳо ин муҳорибаро дидан мехоҳанд. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ман дар турнири UFC 300 баромад кардан мехоҳам ва фикр мекунам ки муҳорибаи мо дар ин турнир беҳтарин муҳориба мешуд, гуфтааст Гарбранд. чемпиони UFC дар вазни нимёна Леон Эдвардс зид нест ки зидди чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев муҳориба гузаронад. бояд қайд кард ки дарҳол баъди муҳорибаи Леон ва Колби, ки Ислам Махачев ин муҳорибаро аз пеш тамошо карда буд, чунин суханҳо гуфт: леон, ту бояд дар навбат бошӣ. муҳорибаи унунии шумо бемаъне буд. вақти он расидааст ки чемпиони вазни нимёнаро иваз кард, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, ин суханҳои Махачевро ба Леон Эдвардс расонданд ва ӯ дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт: ман зид нестам ки бо Ислам Махачев муҳориба гузаронам. чанд сол пеш мо якҷоя спарринг гузаронида будем ва ман исбот кардан мехоҳам ки ягон кас дар замин маро идора карда наметавонад. агар ки Ислам ин муҳорибаро хоҳад, пас рафтем, гуфтааст Эдвардс. дӯстон, дар ҳақиқат Леон Эдвардс сахт инкишоф ёфтааст ва ӯро ба замин афтондан хеле душвор аст. аммо дастаи Ислам Махачев боварӣ доранд ки Ислам ӯро на танҳо ба замин афтонда метавонад, балки дар он ҷо ӯро идора карда метавонад. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.